давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ таҷдиди хоҷагиҳои калон ба хоҷагиҳои хурд ва таъсиси хоҷагиҳои тухмипарварӣ имкон фароҳам овард, ки кишоварзон заминҳои дар ихтиёрдоштаро самаранок истифода баранд. Дар хоҷагиҳои тухмипарварӣ танҳо тавассути истифодаи тухмиҳои беҳтарин метавон дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бахусус пахта ба нишондиҳандаҳои баланди меҳнатӣ ноил гардид. ин нуктаро масъулину деҳқонони хоҷагии тухмипарварии Кулоби ноҳияи Вахш дуруст дарк карданд. Хоҷагии мазкур дорои 1000 гектар замини корами обӣ буда, имсол дар майдони 10 гектар картошка киш карданд. 50 гектар замини гандум ғарқи ҳосил буда, боғоти сермева низ аз заҳмати шабонарӯзии аҳли заҳмат дарак медиҳад. айни замон кишоварзон ба парвариши қитъаҳои пахтазор машғул мебошанд. соли гузашта кишоварзони хоҷагӣ 1581 тонна пахта истеҳсол намуда буданд. имсол низ навъҳои чигити Логос ва 9326 кишт карданд. дар майдони 1000 гектар кишти пунбадона шунонданд. аз ин 400 гектараш пахтаи нави майнах аст, ки 230 гектарашро пахтаи нави майнахе, ки якумин маротиба дар ҷумҳурии мо аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон ворид карда шудааст. номи вай пахта SP 1602 мебошад, нави майнах аст. боқимонда 180 гектараш пахтаи нави майнахе, ки солҳои дароз аз даври Иттифоқи шӯравӣ кишт карда мешуд, ягона дар ҳамин хоҷагии Кулоб боқӣ мондааст. ин ҳам бошад пахтаи нави майнахи 9326. ғайр аз ин аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин хоҷагии тухмипарварӣ барои 250 гектар замин тухми туркӣ нави Логос ҷудо карданд, ки кишти онро ҳам пурра ба анҷом расонданд. соли сипарӣ гардида деҳқонони хоҷагӣ 650 тонна тухмии нави табанӣ ва майнах захира намуданд. дар рушди соҳаи тухмипарварӣ истеҳсоли маҳсулоти босифати кишоварзӣ пеш аз ҳама техникаву мошинолоти хоҷагии қишлоқ замина мегузорад. дар хоҷагии мазкур 26 техника ёвару мададрасони деҳқонон аст. аҳли заҳмат дар баробари рушди соҳаи истифодаи самараноки заминҳои хоҷагӣ назди ҳавлигӣ ҳамчунин дар истеҳсоли пила низ саҳми арзандаи худро мегузоранд. ҳамасола 50% дурнамои пила дар хоҷагии тухмипарварии Кулоб истеҳсол мегардад. айни замон 140 қуттии тухмии кирмакро парвариш намуда истодаанд. ай пойтахт келин шида омадагием 25 сол шуд, ки дар ҳамин оила келинам. аям хуштоманам. ай хисром ба ё чорво парвар хисром хуштоманам, ҳам пилакор ҳам зироатпарвар. ай ҳам бо мухтам ина 5 сола худам танҳо мегирам. худам мекунам, ҳам машина, ҳам дар замин кор мекунем, ҳам пила мегирем, ҳам агарот назди ҳавлигира кор мекунем. нағз фоидашам нағзе гоҳбиншам қай камтар меҳнат душвора да, меҳнатшди нозукай, беҳад нозукай ранги ҳами кӯдаки дар чил парварид нигоҳш мекунем. як моҳ агар нағз нигоҳбин кунӣ ва сериш кунӣ, дар давом як моҳ метанад пила. бо назардошти истифодаи оқилонаи замин ва баланд бардоштани иқтисоди хоҷагӣ, кишоварзон кишту парвариши маҳсулоти гуногунро зери плёнка ба роҳ монда, ҳамасола аз он фоидаи бештар ба даст меоранд. гармхонаҳои хоҷагидорон имсол низ ғарқи ҳосил буда, аз заҳмати шабонарӯзии онҳо бозгӯӣ мекунад. натиҷаи меҳнати хоҷагидорон ва дигар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия аст, ки дар ноҳия соли сипарӣ гардида 12% маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш ёфт. дар ноҳияи Вахш соли равон 1401 гектар кишти пунбадона гузаронида шудааст. оқилона истифода бурдани замин дар ноҳияи мо аллакай соли сеюмаш бароҳ монда шудааст. дар ноҳия 16846 гектар замини умумӣ аст. аз ин 1145 гектараш замини корами лалмӣ, 15701 гектараш замини корами обӣ, 6031 гектар чароғгоҳ, 352 гектар замини алафзор мавҷуд аст. мардум дар 3 соли охир аз замин самаранок ва оқилона истифода мебарад. ҳамин заминҳое ки хеле ки мо гуфтем 16846 гектар замини корам умумӣ мавҷуд бошад, дар ҳисоботҳо вақте ки ҷамъбаст мекунем зиёда 17800 гектар кишт гузаронда мешавад. дар ноҳия зиёда аз 1221 гектар боғот мавҷуд аст. байни боғота кишти байниқатории зироатҳо гузаронда мешавад. натиҷаи ҳамин дар ноҳия мана соли гузашта дар майдони
فقط در بخش جمعیتی در میدان زیاده از 5000 گکتار کشتی تکراری گذرانده شد. این معنای آن را دارد که از همین 5000 گکتار 2 حاصل به ملال گرفتند. کشاورزان ناحیه وخش از 15600 گکتار زمین آبی پرثمر استفاده برده در تلاش آنند که 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با تحفه‌های ارزنده مهنتی پیشواز گیرند. محمد شریف نورعلی، نرزلا عالم، نموزلی ارگش، ناحیه وخش، اخبار.